Ҳакиме ба деҳа сафар кард. Зане, ки ҷазби суханҳои ҳаким шуда буд, аз ӯ хоҳиш кард, ки меҳмони вай шавад. Ҳаким пазируфт ва раҳсипор ба сӯи хонаи он зан шуд. Кадхудои деҳа ҳаросон худро ба ҳаким расонид ва гуфт: «Он зан бероҳа аст, ба хонаи ӯ наравед». Ҳаким фармуд: «Яке аз дастонатро ба ман бидеҳ». Кадхудо тааҷҷуб кард ва яке аз дастонашро дар дасти ҳаким гузошт. Ҳаким гуфт: «Акнун қарсак бизан». Ҳайрати кадхудо бештар шуд ва гуфт: «Ҳеҷ касе бо як даст қарсак зада наметавонад». Он гоҳ ҳаким лабханде заду гуфт: «Ҳеҷ зане низ наметавонад ба танҳоӣ бероҳа бошад, магар ин ки мардони деҳа низ бероҳа ва фосиқ бошанд».